Мардакҳои ҷаннатӣ киянд ва занҳои ҷаннатӣ киянд. Ҳазрат дар ҳаёт ҳам огоҳ мекард, мегуфт ки мисол ман барои шумо гуфта мегзарам ки мардҳои ҷаннатӣ киянд ва занҳои ҷаннатӣ киянд. Ира ҷаноби Имом Табаронӣ меорад. Баъд мега гуфтанд: қулна бала я Расулаллоҳ, ҳазрат бугӯ, ку бугӯ, гӯш кунем. Ҳазрат ҳамта истодагишда дарҳол мега ангушта тарафи ҳами синашон оварданд, гуфтанд: аннабию филҷанна, ҳамат огоҳ бошед ки ин паямбари шумо дар ҷанната. Гуфтанд, яъне марде ки дар ҷанната, гуфтанд, ману мо медонем, бародарои азиз, аввалин нафаре ки ҷаннат медарояд, ин паямбари мову шумо аст. Аввалин нафаре ки гӯем калиди ҳамун қулфи ҷаннат ки кушодаш мекунаву қадами аввала мегузорад, ин паямбари мову шумо аст. Алҳамдулиллоҳи роббилоламин, ки чунин як мисол паямбарира мову шумо, бародарои азиз, сазоворе ҳастем, ки нафаре ки мақоми маҳмудӣ дорад. Шумо бинед, дар рӯзи қиёмат вали имом Мунзирӣ дар китоби аттарғибу ва тарҳибуш дар боби шафоат дора, як боби шафоат пайғамбар, мега рӯзи қиёмат вақте пайғамбармон мақоми маҳмудӣ мебарануш, мега ҳазрат вақте ки ҳамин сара ки дар сажда мемондааст, фақат тазарруу тазарруу зораш ҳамин будай: Аллои меҳрубон, намехоҳам ки уммат ма хор бинам, намехоҳам ки уммат ма залил бинам, намехоҳам ки уммат ма саргардон бубинам. Аллои меҳрубон, ҳамон ваъдае ки буд, иҷро кун. Ҳаминҷа баъд пайғамбармон Алло мега: ирфа раъсак вашфа тушаффа. Эй пайғамбар, сарта бардор, бардор, чӣ миқдор мехоҳӣ шафоат кунӣ, шафоат кун, ҳамин майдон ҳама дар ихтиёр. Мо ин хел пайғамбара, алҳамдулиллоҳи роббилоламин, бародарои азиз, худои меҳрубон лоиқ мон дидааст ки мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама уммат ҳастем ва умедам дорем ки худое ҳаст ки дар ҳамун тӯдаи мардум мо шумоам дохил мешем. Шояд ки мо шуморо пайғамбари нозанин шафоат кунад. Бо ин умед мо шумо ҳастем. Ба ин хотир ҳазрат гуфтанд: ман дар ҷаннатам. Мега дасти рост шонда ҷаноби Абубакри Сиддиқ, нафаре ки ҳазрат гу: лав вузина имон Абубакр ма имониҳим лараҷаҳа имон Абубакр. Агар имони Абубакра, гуфт, дар тарозу гузоранд, дар як паллаи тарозу гузоранд, имони тамоми уммати мара дар паллаи тарозуи дигар гузоранд, ҳар оина имони Абубакр сангинтарай, вазнинтарай. Бале, бародарои азиз, ҳақиқатан инҳо дигар ҷон нагуфтанд. Ба худои меҳрубон қасам, инҳо кулба нагуфтанд, инҳо зан нагуфтанд, инҳо роҳат нагуфтанд, ҳамеша дар паҳлӯи пайғамбари нозанинмон истоданд. Оли мо ҳадис дорем, мега Аллоҳи меҳрубон дар қалбҳои бандагонаш назар кард, махсус мега ин қалби Абубакру Умару Усмони Алӣ мақсад зери назорати Аллоҳ буду инҳоро Худованд худаш ихтиёр кард ки дар паҳлӯи пайғамбар бояд инҳо бистанд, инҳо сазоворанд, инҳо лоиқанд. Барои мега Абубакр дар паҳлӯ ва сидиқу филҷанна, Абубакрам дар ҷанната гуфтанд. Баъд аз он гуфтанд: варраҷул ла язуру ахоҳу илла лиллаҳи филҷанна. Гуфтанд, агар як нафаре барои зиёрати як бародари мусалмонаш мехезаву меравад, мега бирам ҳамин бародар ма як зиёрат кунам, ҳамин бародар ма як хабаргирӣ кунам, ҳамин бародар ма як каф дуоша бигирам, аз ҳамин бародарам мақсад як хоб як насиҳате бигирам, пайғамбар мегӯ ҳамун нафаре ки ҳамин иродара дора, ин мардам дар ҷаннат. Баъд аз он мега гуфт: аз занҳои ҷаннатӣ бугум ки кадомш дар ҷанната? Гуфтам: бугӯ, ҳазрат. Гуфтанд: вадуд. Ранги чихеле ки се нафара дар боло гуфт, се нафар занҳоро гуфт. Якум гуфт: вадуд, занаке ки мардакша дӯст бидорад. Кадом зане ки дар қалбаш муҳаббати мардакш аст. Оли моро занг мезанам баъзе хоҳаро, мега: бобои ҳоҷӣ, шавҳарам бисёр мақсад яъне дар ҳаққам ҷабр зиёни зиёд мекунам, не ки ба Худои меҳрубон қасам дӯстш медорам. Дӯстш медорам мақсад. Яъне аз мо маслиҳат мехоҳа бигирад, ки ман ҳамин мардак ма дӯст медорам. Паёмбар мегӯяд кадом зане ки мардакша дӯст медорад, ӯ дар ҷаннат аст. Бале, алҳамдулиллоҳи роббил оламин. Хоҳарое ки агар минбаъд садои моро ҳам ки бишнаванд, агар хоҳанд ки онҳо аз зумраи мисол ҷаннатиҳо бошанд, хоҳанд ки эҳтиром мақсад дар назди Аллоҳ ва Расул пайдо кунанд, шавҳарошонро дӯст бидоранд. Якум гуфтанд вадуд, дуюм гуфтанд валуд, зане ки зоянда ҳай. Занҳое ки мезоянд, мақсад аз зоидан яъне маъноеро надорад ки мо занҳои нозояндара бигем ки не, инҳо ҷаннат намераванд. Не, фақат зоянда аз нозояндаш бо бартарӣ дорад, ба хотире ки албатта адади уммати паёмбара дар рӯи олам зиёд мекунад. Паёмбармон ба бисёрӣ умматш бо албатта мисол сари баланд дорад, ифтихор дорад. Ба ҳамин хотир чӣ хеле ки як одам намозша дар хона мехонад та дар масҷид мехонад, фарқ ҳаст ку? Як одаме ҳаст ки шаб намози шаб дорад, як одаме ҳаст намози шаб надорад, фарқ ҳаст ку? Барои ҳамин фарқҳо байни ино ҳастанд. Баъд сеюм гуфтанд ки иза ғазибат ав усия илайҳо ав ғазиба завҷуҳо фақолат ҳазиҳи яди фи яди ла актаҳилу биғамзин ҳатта тарзо. Бародарои азиз, агар ман ҳаминро маъно карда битонам, агар маъно кардаш битонам, сода карда битонам, лекин бигем ҳамин хел гумонам ҳамие ки аз ин навъи сеюми зан мо шояд надошта бошем. Гуфтанд ки ҳаргоҳе ки мард дар ҳолати ғазаб, дар ҳолати нороҳатӣ вориди хона шавад, ягон коре омад, ягон ҳолате шида, мардак нороҳат, зиқ вориди хона шид. Дар ҳамин ҳолат мегӯяд ин зане ки бояд дохили ҷаннат шавад, вақте мебинад ки ҳамин таби мардакш хирай, мегӯяд ҳазиҳи яди фи ядика. Мегӯяд мардака дарҳол вақте дар ин ҳолат мебинад, дасти мардакша мегирад, дасти мардака мегирад дар дасташ. Мегӯяд ла актаҳилу биғамзин ҳатта тарзо. Мардак мегӯяд ман дӯст намедорам ки ту дар ҳамин хел як ҳолати нороҳатӣ қарор бигирӣ. Мардак ҳамин ҳолат худта берун кун, ҳамун чизе буд набуд берун бигзор. Ба Худои меҳрубон қасам, агар вақта хуш намегирӣ, ман имшаб хоба барои худам ҳаром эълон кардам. Ман имшаб хоб намекунам, барои ту нороҳатӣ, барои тура вақтат хуш нест. Мега агар зане ки бо ҳамин хел бин мардака агар истиқбол бигирад, ҳамин занак дар ҷаннат аст. Барои ин бародаро, падаро бигем, меҳнат кунем, заҳмат бикашем, фарзандорам тарбия хуб кунем, духтарорам тарбия хуб кунем. Бибин вақте ки мега ҳазрати Асвад мега вақте духтарша гусел мекард, гуфт бачаҷон, гуфт вақте хонаи ӯ мардак рафтӣ, як мушкилоте агар болот омад, бибин нагуфт ки бачаме мақсад дар ҳамун чизе дора хона дар таркш кар, биё хонаи падарат. Гуфт бачам бугӯ ло илоҳа иллаллоҳ алҳалиму лкарим. Гуфт ҳамин тасбира зиёд бугӯ ла илоҳа иллаллоҳ алҳалиму лкарим. Яъне ҳазратон маслиҳат медоданд ки ҳамин калимаро зиёд бугӯ, Худованд мушкилотото бартараф мекунад. Нагуфт ки ту тоқат накардӣ бачам, ё ин ки ӯ кияй мисол ранг руш дар гур, и хел нагу. Гуфт ки бачам калимотҳоро бисёр бугӯ, зикрҳоро зиёд кун, иншоаллоҳ ҳамаи кор гу барои ту осон мешавад.